Ҳакимов Абдуразоқ Саид Иброҳимович, иҷрокунандаи мудири кафедраи иқтисодиёти корхонаҳо ва соҳибкории Донишгоҳи давлатии Кӯлоб мебошам. Чӣ гуное ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, ҳамасола паёми Пешвои Муаззами миллат баррасӣ мегардад, ки имсол бошад санаи 21 декабри соли сипарӣ гардида ин паём ба Маҷлиси Олӣ ироа гардид. Дар паёми Пешвои Муаззами миллат тамоми фаъолияти хоҷагидории мамлакат дарҷ гардидааст. Ин паём метавонад барои ҳама унвонҷӯёну аспирантон ва докторантон ҳамчун як сарчашмаи бевосита истифода гардида хизмат намояд, чунки дар он тамоми соҳаҳои хоҷагии миллӣ бевосита дарҷ гардидааст. Чӣ гуное ки аз паём бармеояд, шуруъ аз оғози соли 2022 инҷониб кодекси нави андози Ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди истифодаи omma қарор мегирад, ки ин бевосита ба тамоми рушди тамоми соҳаҳои хоҷагидории мамлакат таъсири бевоситаи худро мерасонад, ки шумораи андозҳо аз 10 то 7% ва меъёри як қатор андозҳо нисбатан кам гардиданд, ки субъектҳои соҳибкорӣ метавонанд фаъолияти соҳибкории худро боз бештар ва бештар роҳандозӣ намоянд. Чӣ гуное ки дар паёми Пешвои миллат садо дод, мо аз соли 2017 инҷониб ба яке аз ҳадафҳои миллии кишвар, ки бевосита ин баровардани кишвар аз бомбасти коммуникасионӣ мебошад, зина ба зина қадамҳои устувори худро гузоштем ва маҳз дар соли сипарӣ гардида тавонистем, ки бо бунёди роҳҳо, шоҳроҳҳо ва бо бунёди роҳҳои оҳан кишвари худро ба кишвари транзитӣ табдил дода, ҳамлу нақли молу хизматрасониҳоро бевосита баланд бардорем. Ва чӣ гуное ки Пешвои Муаззами миллат қайд карданд, дар паёмашон ба соҳаи маориф бештар такя кардан ва соҳаи маорифро яке аз соҳаҳои калидӣ дар паёмашон қайд намуданд. Ва ҳар як омӯзгорро зарур аст, ки дар доираи ҳама он эродҳо ва ҳама он пешниҳодҳое ки аз ҷониби Пешвои Муаззами миллат ироа гардиданд, худро омода намуда барои баланд бардоштан ва барои омода намудани мутахассисони дорои ба талаботҳои бозори меҳнати дохилию хориҷи ҷавобгӯй худро омода намоянд. Ва бошад, ки ҳамаи он мутахассисоне ки имрӯз дар қаламрави Ҷумҳурии Тоҷикистон омода мегарданд, дар сатҳи зарурӣ ба бозори меҳнат пешниҳод карда шаванд.